Парвардигор гуфт ман дар гуруснагӣ шуморо имтиҳон мекунам. Ҳолатона гӯям дастархонҳое ки пур аз мева буд, аз тамоми намуди қанду қанфитҳо ороста буд, ҳар рӯз даромаду ҳисоб надошт. Имрӯз ки ман парвардигори ту ҳастам ва ҳамон неъматҳоро гирифтум, дастархони туро холӣ кардум. Акун он замон маро ибодат мекардӣ. Агар ибодатут барои неъматҳои ман набошад, пас ту дар гуруснагӣ маро ибодат мекунӣ. Агар ибодати ту барои ҳамон нӯшу неъмат бошад, ин замон дар ту куфрони неъмат мекунӣ, ту аз парвардигорат рӯй мегардонӣ, қаҳр мекунӣ ва аз ин аҷри мусибату балое ки болои ту овардум ту бенасиб мешавӣ. Ҷӯ ва нақси мин аламвол. Парвардигор мегӯяд ман дар моли ту нуқс меорам, дар моли ту нуқс меорам. Чӣ гунае ки алҳол гуруснагиро бо ин нобудӣ ҳарча ман шаҳр додам, ки молдор будӣ бемолат мекунам ва санҷиш мегзаронам, кани ту чӣ гуна ба сӯи парвардигорут бандагита давом метӣ. Нақси мин аламвол валанфус. Аллоҳ мегӯяд дигар санҷише ки болои ту мекунам ин аст ки аз авлоди ту касеро мемиронам. Гӯем ки фарзанде дорӣ ки аз ӯ як соат ҷудо истода наметавонӣ, ё модарта бисёр дӯст медорӣ, падарта дӯст медорӣ, ё бародарта дӯст медорӣ, ё оилата дӯст медорӣ. Ан ҳамун дӯстдори тура аз бари ту ҷудо мекунам, ҷони ӯра қабз мекунам, кани назар мекунам ки чӣ гуна ба сӯи парвардигор ту бандагӣ мекунӣ, чӣ гуна ба сӯи парвардигорат сипосгузорӣ мекунӣ. Вақте ки мегӯяд анфус ва самарот, дигар санҷише ки парвардигор мегӯяд ман шуморо мекунам ин дар меваҳои шумост. Баъзе муфассирҳо гуфтанд мева, мақсад аз мева ин ҳамон заминҳое ки мо шумо дарахт дорем, дарахтҳои мевадор доранд. Ман парвардигор мегӯяд як замоне меорам ки ин дарахтҳои тура хушк мекунам, ё замоне меорам ки дар дарахтот ҳеҷ мева намедиҳам. Кани мебинам замони мева додан чӣ гуна ибодат доштӣ ва ин замоне ки замини ту аз мева холӣ аст, ин ҳолатда чӣ гуна ибодат мекунӣ. Баъзе муфассирҳо гуфтанд самарот ки мева гуфтанд, инҷа парвардигор мурод ин мева фарзанд аст, фарзанд аст гуфтанд. Фарзандам меваи дил аст. Чӣ гунаи ҳадиси расули акрам аст ки вақте малоикаҳо омада ҷони фарзанди моро мегирифтааст, аллоҳ мегуфтааст қабастум валада абдӣ, оё ҷони фарзанди маро гирифтед? Фаяқулуна наам. Онҳо мегуфтанд бале парвардигоро, ҷони фарзанди туро гирифтем. Қабастум самарата фуадиҳи, оё меваи дили ӯро кандед? Мақсад аз фарзандҳои мо ва шумо вақте аз дунё мегзаранд, парвардигор ба ин фариштаҳо мегуфтааст оли меваи дили бандаи маро кандед? Фаяқулуна наам. Онҳо мегуфтанд бале парвардигоро, меваи дили бандаи туро кандем. Фамаза қола абди, вақте ин бачаи дӯстдорша ки ҷонша гирифтед, он падару модар чӣ гуфтанд? Чӣ гуфтанд? Аз малоикаҳо парвардигор мепурсад фамаза қола абди, ин бандаи ман чӣ гуфт? Фариштаҳо чӣ мегӯянд? Мегӯяд парвардигоро, ҳамидака вастарҷаа, хуш ба ҳоли бандаи ту мегӯяд. Беҳтарини фарзанди ӯро мегӯяд ҷонша гирифтем, то ҷои вай доду фиғон гӯяд ҳамидака вастарҷаа. Вай бошад мегӯяд шукр ба сӯи ту парвардигор, ин неъмате буд ки барои ман додиш ва боз ин неъмата аз ман ҷудо кардӣ. Инна лиллаҳ ва инна илайҳи роҷиун, мо аз ту ҳастем ва ба сӯи ту бозгашт дорем. Бандаи ту ин калимотҳоро такрор кард. Аллоҳ мегӯяд ки ай малоик, огоҳ бошед, банну лиабди байтан фасаммуҳу байтулҳамд. Пас ин гуна ки бошад дар ҷаннат гӯ як хонае барои ӯ бино кунед ва ин хонаи қасре ки дар ҷаннат бино мекунед номша ҳамд гузоред, номша ситоиш гузоред ва ба ин бандаи шукркунанда вая насиб гардонед. Ҳазрати Ато عطای ابن عطا را حکایتش میارن که بار همراه 10 فرزندش میگوید به سفر برآمد. ببین دوستای خدا در چی عذابهای گرفتار بودن. برای چی در سرآغاز من خواندم تنی ایوب با کرمان گرفتار، چیسان با لوط قومش داد آزار. حضرت ایوب ببین 9 سال، بعضی روایت ها 18 سال حضرت بدنش در من بالا یک تخت سنگ بیرون از محله بیماری میکشید. حضرت لوط چه عذابهایی داشت، چیرچیز چه عذابهایی داشت، ابراهیم خلیل چه عذابهایی داشت، چه از محمد صلی الله علیه و سلم چه رنجهایی داشت. حضرت ابن عطا میگوید همراه 10 بچهش، 10 فرزندش به سفر برآمدند. در نصف راه میگوید در دست مشرکان، در دست آدمان بی خدا دستگیر شدند. البته معامله آدم بیدین نسبت دیندار این معلوم است چگونه یک رابطه ناخوب میکند، چگونه یک بیرحمی نسبت البته مسلمان روا میبیند. در حال میگوید پرسان کرد که اینا کیا هستند؟ گفت این 10 فرزند فرزند من هست. میگوید یکایک چشمش میبندن، یکیش او در پیش پای پدر میغلطانن، گردنش میبرند. این پدر باشد میگوید به سوی آسمان نگاه دارد، دوستی خدا، عاشق پروردگار، به سوی پروردگار نگاه دارد و تبسم دارد، خنده دارد. وقتی میگوید دویم فرزندشم چشمش بستند، در پیش پاش میگد باز این شم ذبح کردن، این شم میگد قتل کردن. این چونین میگد 9 فرزندی ابن عطا را به قتل رسانیدن. وقتی نوبت 10 فرزند رسید که این 10 فرزند میگد خیلی فرزندی کوچکش بود، فرزندی گویم همون آخران فرزندش بود. وقتی نوبت این که شد به سوی پدر گشت و گفت ای پدر، گفت چی پدری بیرحمی بوده ای؟ 9 فرزندی تو را در پیش شد قتل میکنند، تو باشی به سوی آسمان نگاه کردن میخندی. آیا این گفت نشانه مهر و محبت پدر و فرزندی است؟ این پدر میگوید وقتی صدای این فرزند که شنید در حال میگوید آب چشمش مثل باران جاری شد و گفت ای فرزند، گفت این نقشه را گفت ذات مطرح کرده است که با او جنجال کرده نمیتوانیم. این فرزندهایی که در پیش ما گفت قتل می شود، این گفت آن ذات گفت خواسته است که من در نزد او چگونه و چرا گفته نمیتوانم. به خدا قسم گفت 70 بار به سوی پروردگار شفاعت شما را طلب کردم، لیکن ندای آمد که ای ابن عطا، اگر در این مصیبت بالای تو آوردم صبر نمیکنی، از جریده دوستا تو را خط میزنیم. ما گفت در این بلا صبر کننده هستیم. میگوید وقتی که این 10 فرزندم که به قتل رسانیدن، حضرت مولوی خدا رحمت و مغفرتش کند در مثنویش این منظره را یک بیان دارد، میگوید طریق عشق جانان بی بلا نیست، زمان بی بلا بودن روا نیست. طریق عشق جانان بی بلا نیست. این راهی که برادرای عزیز ما و شما پیشه گرفتیم، این راه نماز، این راه روزه، این راه عبادت پروردگار، میگوید حضرت این راه میگوید از بلا خالی نیست. این راه مشقت ها دارد، این راه کشمکشی ها دارد، این راه سیاست و پوپیسه ها دارد، این راه شنیدن دشنام ها دارد، این راه انهنت راه است. وقتی از حبیب خدا پرسیدن ای الناس اشد بلاء، ای حبیب خدا سختترین بالا، سختترین بلا بالای کدام انسان است؟ حبیب خدا چی گفتند؟ قال الانبیاء ثم الصالحون ثم الامثل والامثل. پیغمبر خدا گفتند سختترین بلا بالای پیغمبر هاست، بعد از آن گفت بالای صالحون است، بعد از آن بالای این چنین شخصانی که در این راه درست قدم زننده هستند. اینا دائم سختترین